Ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса бардро чихелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай э зинда бошене бардарҷоно. Гӯш кинен ки дар ин видео чӣ ҳастай бардро. Пешаи навора сар кардан бардро ана моҳи шарифи Рамазона муборакбод мегум якм. Баъд бардро дар ин видео чӣ ҳастай гӯш кинен. Як бародар дар Россия ҳуҷҷатҳош ва дигар чизоша гум кардагӣ ҳозир дар видео ҳастай гап мезана худаш бо гӯш мекунен ва бардро хонаҳои заминӣ мешавад дар ин видео ва квартираҳои арзона мешава. Оли видеоро тамошо кунед, хулоса зури бад омадагиай да. Аз ки ҷо хона замин квартира дар кораи дар комментара бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки мисол бардро ана хонаҳай, мошинай, мисол магазинай, мисол чизе ки барои фурӯш дорен, гов молай, фарнадро бардро чизе ки мисол барои фурӯш дорен, тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен, мо барои харидоро я рекламай созиш мекунем. дӯстони азиз, агар имконият боша ҳамун як дона лайкира барои меҳнатҳои мо биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Рафтем ака. ва бардорои азиз ядик комментария фасона мехонем, баъд хонаода мегзарем. Ана апай манижа нависаи ки салом ака, кастум буру капушидай зебидай, неки ҳаму ачкита мегирифти зур мешид. гап нест, насиб боша оли ягон рӯз мегирем ачкиёра. ва бардро акай зикрилло нависаи ки салом алейкум ака, шумо иқа гапҳои зура ба ақлтон фикр мекунен ё ба майнаи сартон? Илтимос ҷавоб битен, беҳтарин инсонен. хай чун бардро ҳами гап задан мегирем, гапҳои ширин худаш баромадан мегира. гап нест бардро, раҳмат барои дастгиритон. Ана ака бардарҷоно навора бо диққат хушракак гӯш кунен. Якм ҳаму бародар гап мезана, мисол дар Россия ҳуҷҷат ва чанд чизоша гум кардаги, оз мисол бо хутон гӯш кунен, дар якм эълонай, баъд бардро ҳами бародар вақти гапа тамом мекуна, баъд хонаву квартираода мегзарем. Ана ака гӯш кунен. Салом алейкум акаҷон, сози хуби тенҷи саломатиё хубай? Акаҷон, ман документ гум кардагим аэропорти Дамадедвада. ҳамун вақте ки ҳамун якм проходное ки лентае ки мемони сумкора, ҳамунҷа сумкаҳома мондум, ҳар ду сумкае ки калона гирифтам, сумкае ки документ дора гум кардам ҳамунҷа. ҳамин кофтам наёфтам, милисорам кофт наёфт, ахир камерада ғалти дабдай, не руш наметавонад, намедонам узбек тоҷик буд, ҳамин вардоштаги ҳамун майдаки сумкаи мара. Ана дар дурунаш паспортам, правам буд, бо як талони дигар, бо як паспорти тоҷикӣ аякам буд, студентский документ доштам, иё гум шидан. Ана ду картаи Сбербанк буд, о гум шид. Хулоса ядам документамаш гум шидаги, иммиграсиония кунав чимз, ҳамаш 3 сола буд ё документам. гум шидаги, ман акаҷон ҷои ховм метро Салярова, ҳамин наздики ҳамин ҷай. ҳамин акаҷон як ёрдам мекардем, меёфтем, розӣ мекардем ҳамн одамам. ҳамин чизо гум шидаги акаҷон. Билетман сӯхт, бо гаштам ман ягон документ надорам озӣ. Бояд хона бирам ман. Рӯзиш 31 март. Динане парирӯз буд. дӯстони азиз, бародарҷоно, агар имконият боша лайкора биҷиқен, ҳами видео паҳн шава, ҳами видеоро ҳама тамошо кунад, ҳами бародар документ ва ҳама чизоша биёвада хулоса. ана ака бародарҷоно, навора сар мекунем, бо диққат хишракак ёнбош кунен, навори мора то охирша гӯш кунен, беҳтарин айда. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Шурбулоқ, номи наваш Шурчашма будай. оз як бор дига мегум то бардро хушу гӯш кунен. ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Шурбулоқ, номи наваш Шурчашма. 6 сотиқ заминда 3 дархона қатъи калидориш кардагӣ, ба ният дар друншай. ремонтш бардро шикатуриш кардагиай. хам шикатуриш кардаги бошад чӣ охи ҳами аз стяжкаш мондае я абой. ҳами стяжка абойш ҳам мезани медрои зиндагӣ мекунӣ. ов светаш ҳастай ҳуҷҷатош сертификат талон дора мега. фундаментҳои гирди замин рехтагиай. бунгоҳи тиббӣ, мактаб наздикай. нархш бардро ва хоҳарои азиз 140 000 сомон бо арзон мешава. бисёр нархи хубай неки. номерои телефонаш аст, имо WhatsApp дора, занг бизанен, хонаи арзона бихарен. дӯстони азиз, камтарак видеоша парфтагиай, мисол тамошо кунен ҳама ҷои хонара, баъди хона бод мисол дига хонаҳо ба квартирҳои арзонам ҳастай дар видеода бардоро тамошо кунен. бисёри вақт бардро менависанд ки хонаҳои 400-500 ҳозора мемоним мо пула якҷо меёвем. ина бардро хонаи арзон. касе ки пул дорем бардро бихарем, пушаймон намешем. хушрӯ гӯш кунед. хонаи фиши бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пишти заправкаи Фирӯз, айбозори Корвон то хонара 9 километр
дуртар будай. 3 сотиқ заминда ди дар хона қати кайлдораш кардагӣ ремонт дора мега. Ов светаш ҳастай, ҳуҷҷат 100%. Нархш бардро ва хӯрои азиз 135 000 сомон мега. Пул мешид ҳози мехаридамаш да. 135 000 сомон касе харидор бошен арзон мешава. нархи зурай бардарҷоно, ина номрои телефонаш, номрои поёнгиш, на номрои расияшай WhatsApp ҳам дора. Срочни занг бизанед хонаи арзона бихарен. Пушаймон намешем бешухӣ. бардрои азиз монда набошен, агар имконият боша барои меҳнатҳои мо ядоналайкира биҷиқен. дӯстони азиз, ина квартираи арзон. хушрӯ гӯш кунед, шаҳри Душанбе дай. Квартира афши бадро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафик ана Крупский дида будай. Як хонага дар 4 этаж қарор дорад, ремонт кардагия мега. Ов светаш ҳастай, ҳуҷҷат 100%. дӯстони азиз, ами квартира десен ба чизи чорашай. Ба чизи чораш. ана қарибиш да мактаб, баниса, магазин ҳастай. Бардро нархиш 200 000 сомон мега. нархи зурайне ки ба ҳамаи чизи чораш 200 000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. номрои телефонаш аст, имо WhatsApp дора. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бардрои азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш. ноҳияи Вахша бардро касе намедона, шаҳри Бохтар мешавад, ноҳияи Кушониён, баъд ноҳияи Вахш анами тараф дай. хушрӯ гӯш кунед. хонаи афши бардро чӣ хеле гуфтам қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20 солагӣ, деҳаи ҳаёти нав, тай бед. 50 сотиқ заминда 3 дар хонаи аднаскадни кардагӣ, 36 метр дурозишай. ремонташ коробка будай. бо барои хонаи калон кардан дар бараш ҷо ҳастай. ана як мошин санг, як мошин смес овардагиянд. ов светаш ҳастай, ҳуҷҷат 100%. ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. оғили детаҷа ҳам дора, бардро 20 метр дурозишай. ана барои гов мол кардан бисёр ҷои хубай да бардро. нархиш 190 000 сомон. касе харидори аниқ бошен арзон мешава. номрои телефонаш аст, номрои бологиш имо дора, номрои поёнгиш WhatsApp ҳам дора. занг бизанед харидоро. дӯстони азизи, хонаи десен ирам дар нами ноҳияи Вахшай. бо диққат гӯш кунед, ози ҳамаша мегӯм. хонаи афши бардро қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20 солагӣ, деҳаи ҳаёти нав, ана тай бед. ишам гуфтам ки бардро ҳамун адрес дай. 50 сотиқ заминда ди дар хонаи калон дора бардро. ди дар хонаи калон, кайлдор веран дора, ремонт кардагияй. бо дар бараш ана 3 дар хонаи аднаскадни дора. обши бардро 5 дар хона бигем мешава да. ов светаш ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. и хонаам бардро барои ами гов мол кардан бисёр ҷои хубай да. мақсад 50 сотиқ замин дора. ошхона, баня, дита ҳоҷатхона дора, сараям доштай. барои ягон чӣ мондан. нархиш 180 000 сомон. маълумоти бештар бардро занг мезанед, аз соҳиби хона мегирен. бардрои азизам монда набошед, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. дӯстони аз хонаи десен заминаи қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар расветаш. лави раҳи калон бардро. лави раҳи на мисол Душанбе қирған бигем мешава. 10 сотиқ заминда 3 дар хона қати кайлдораш кардагия, ремонт дора. бардро мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. бо дар бари хона фундаментои як хонаи 5x3, кайлдор, баня, ошхона, анҷонхона, дегдонхона, фундаментош рехтагияй. ов светаш ҳастай мега, ҳама вақт ҳаст мақсадда. ов свет танқизӣ намекашен. нархш бардро ва хоҳарои азиз 130 000 сомон мега. насои рехтагия ки фақат харидорои аниқ занг бизанен, арзон мешава. номрои телефонаш аст бардро, касе харидори аниқ бошен, занг бизанед, хонаи арзона аз ноҳияи Хуросон бихарен. бардрои азизам, мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза. бардрои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешнаш Регаре. касе намедона, як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 40 квадратни метр. дӯстони азиз, дар шаҳри Турсунзода дар 3 микрорайонаш буда ами квартира. домои пешина хона ремонт кардагияй. соҳиби квартира мега ки ана квартира ремонт дора. қарибиш да мактаби 98-ай, раҳам наздик будай. нархш бардро ва хоҳарои азиз 170 000 сомон мега.
нархи зурайне ки бардро 170,000 мегаву бо савдо мешава. номерои телефонаш аст, харидорои аниқ занг бизанен, квартираи арзона бихарен. бисёри бардро менависанд ки аз шаҳри хуҷанд ам квартираи арзон бумонем. бардрои нами квартира десен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, якхонага дар 9 этаж қарор дорад, 36 квадратни метр дар 13 микрорайонаш будай. домои пешинаи хона ремонт кардаги асоби квартира мега ки ана дом бардро 9 этажа будай, лифт дора, потолокош гипсакардон кардаги, қарибишда мактаб садикам наздик будай. нархш бардро 175,000 сомон. دیگه صورتوش در کار شما بردرو زنگ زده، مثال دیگه صورتوش در ایمو یا واتساپ در شما روان میکنن. نمره تاجیکستان خریداری انیق زنگ بزنین. دوستان عزیزم، کوارتر دسین قرار دارد در شهر ایسار، یک خانگاه در 4 اتاج قرار دارد، 36 بخش بردرو 38 کвадратни метрай. дом новостройка гуфтаги хона без ремонт коробка. соби квартира мега ки як хонагаи фурӯшӣ дар доми новостройка. дом бардро 10 этажа мешидай. хоб лифт дора, сохтмон ана дар ошёнаи 10 рафтесай, дигар квартираорам ҳастай. нархш бардро 159,600 сомон мега. хай бардро касе ки ай шаҳри Исор бошен, мисол дига квартираорам бидай мега. нархи квартира чихеле гуфтам бардро дар рӯи экран навистагим. хай номерои телефонаш аст, занг бизанед. бардрои азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. и квартира десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, духхонага дар 3 этаж қарор дорад, 46 квадратни метрае. домои пешина хона ремонт кардагӣ. асоби квартира мега ки ана хона дар шаҳри ваҳдат қарор дорад, пеши ҳайкали модар, кӯчаи Хӯросон 6. алиш ҳам мешавад ба хонаи заминӣ дар шаҳри ваҳдат боша бардро. мақсад ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ дар шаҳри ваҳдат хонаи заминӣ бардрои на касе ки дорен, занг зада алиш кунен ё ки ана 270,000 сомонда бихарен духхонагара. хонага дар шаҳри ваҳдат 270,000 сомон. чихеле гуфтам бардо ҷоно. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза, аз куҷое ки хона рӯӣ кардан, аз куҷое ки квартира рӯӣ кардан бардро, аз куҷое ки мисол ана ҳама чӣ рӯӣ карданда дар видео. не ки заминои арзон яди видео шид, ба фикрам заминои арзон рӯӣ накардесан. хай куҷое ки бардро замин, хона, квартира рӯӣ мекунанд, бада ман арзонтар дар канал мемонам. дӯстони азиз, аз куҷое ки намондум, мисол хона, квартира ку намондум, дар комментария бинависен ку аз куҷо мисол шумо кофтесен, замин кофтесен, квартира кофтесен, то чанд сума кофтесен бинависен бардро ку мисол то чанд сума ҳамин мухлисои ман хона харанда бардро мисол 200,000, 300,000, 500,000 чанд сума хона кофтесен бардро дар комментария бинависен. ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. дӯстони азиз, ва имконият боша як дона лайкира биҷиқен ки мисол ҳамин видео паҳн шава буд, анам бародаре ки мисол чизоша гум карда буд, яке ҳамин видео паҳн шава, яке ҳамин бародар чизоша биёва, бисёр хуб мешавада бародарҷоно. ва касе ки дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. ва як чиз дига даёдум зад бардаро, ана касе ки то охири видеора тамошо кард, дар комментария рақами 5 бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. хеле гуфтам бардро, як бародар нависай ки ана рӯзнома биёр баҳои 5 мемонам. зинда бошем бардрои азиз, ҳар як комментарияи шуморо мехонам. саломат бошем бардаро, то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад, дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен, дасти кама набинед бардрои азиз. хай